аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ рӯзҳои 30 ва 31 август беш аз 60 мамлакати дунёро дар душанбе ба ҳам овард ва барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ ва ҷоизаи ҳангуфти $400,000 амрикоӣ рӯи гилем баровард. ҳанӯз субҳи рӯзи аввали набардҳо ки қарор буд соати 10 оғоз шавад, мухлисон аз дарвозаи маҷмӯаи қасри теннис ва варзишҳои обӣ оҳиста оҳиста ворид мешуданд. ҳанӯз 1 соат пеш аз оғози рақобатҳо шумораи зиёди мухлисонро дар минбари толор мушоҳида кардан мумкин буд. хонумҳои зебо бо либосҳои зебои миллӣ ва хурду калон ба тамошои рақобатҳои ширин омаданд. гулдухтарони атласпӯшро ҳатто дар долони даромади толори мазкур мушоҳида кардан мумкин буд ки намояндаҳои мамлакатҳои гуногун ба диданашон масрур мешуданд. امروز در جمهوری تاجیکستان باری اول چمپیوناتی جهان و گوشت ملی برگزار گردیده ایستاده است. باوری کامل داریم که تا به انجام این چورابینی بیرق تاجیکستان در بین 62 دولت جهان پرافشان می‌گردد. ما امروز به تماشای گوشتگیری ملی آمده ورزشگران و پرچمبرداران ملت خود را دستگیری کنی آمدیم. امروز خوشبختانه ما در تالار مجمع ورزش آبی و قصر تنیس قرار داریم. امروز در فضای تنتنوار یکمین چمپیونات جهان اوید و گوشتنی ملی گوشتگیری برگزار گردیده ایستاده است که در این چمپیونات با نفوذ از 60 دولت جهان و زیاده از 200 نفر ورزشگران اشتراک کرده ایستادند. البته ما آمدیم با امید آنه که موفقیت پرچمبرداری پرافشانگردانی ورزشگران خود را دستگیری نماییم. ҳамчунин дар минбари майдон на танҳо мухлисони тоҷик, ҳатто шаҳрвандони хориҷиро мушоҳида кардан мумкин буд ки бо шавқ ба рақобатҳои рӯзи аввали мусобиқа таваҷҷӯҳ мекарданд. ман ин гуна шаҳоматро дар консертҳо надида будам. воқеан ба дидан худро дар бозиҳои олимпӣ ҳис кардам. умедворам ки гӯштингирӣ ба ин шаҳомат дар наздиктарин фурсат оламшумул мешавад. ин хел ҷоизаи калони пулиро дар ҳеҷ ҷо надида будам. $20,000 барои ғолиб, ин дар гӯштин рекорд аст. маросими кушодашавии аввалин чемпионати ҷаҳонии гӯштингирӣ бо шаҳомати хоса сурат гирифт. иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фазои мусобиқа шукӯҳи дигар зам намуд. суханронии ҷаноби олӣ дар мавриди ин варзиши суннатӣ ва посдории таърихи ниёгон аз қисмати асосии маросими мазкур буд. ҳузури ҳар яке шуморо ба нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ки дар пойтахти сарзамини биишносои Тоҷикистон шаҳри Душанбе доир мегардад, самимона хайрамақдам мегӯям. баъди суханронии пешвои миллат, барномаи фарҳангии омодакардаи кумитаи тадорукот пешкаши тамошобинон гардид ки сарояндаҳои машҳури тоҷик бо сурудҳои дилнишин хотири мухлисонро шод гардониданд. پهلوانان جان نثاری ملتند پهلوانان افتخاری ملتند پاسدارانی درفشی این وطن бо тартиб рӯи гилем баромадани мамлакатҳои иштирокчӣ ва парафшонии парчамҳои онҳо аз қисмати дигари барномаи фарҳангии ин чорабинӣ буд. و اینک با صمیمیت و استقبالی به پایان منتخبی
تاجیکستان را استقبال می‌گیریم. And welcome the team of Tajikistan. баъдан кашталгириҳои паҳлавонони шинохтаи дохили хориҷи кишвар ва набардҳои беамони рӯзи аввал ки намояндаҳои 4 вазнро ба ҳам оварда буд оғоз гардид. гӯштингирони вазнҳои то 65 то 71 ва ҷамъи 95 килограмм миёни мардҳо ва вазни то 70 килограмм миёни занҳо қувваозмоиро шурӯъ намуданд. рақобатҳои вазни 65 килограмм миёни мардҳо аз аввалин бархурдҳое буд ки мухлисони минбарро ба пой хезонд. номзадҳои хеле зиёд ва рақобатҳои бисёр мушкилро дар ин ба истилоҳ дивизион интизор будем. аз як тараф муллораҷаб халифаев, шаҳбоз саидаброров аз мунтахаби тоҷикистон, аз тарафи дигар арбек нагучев аз россияву артем штурбабин аз мунтахаби ӯзбекистон фаворитони асосӣ буданд ки воқеан рақобатҳои шадидеро ба роҳ монданд. ҳам шаҳбоз ва ҳам муллораҷаб рақобатҳои даври аввали худро бо намояндаҳои ҳиндустону марокаш бо ғолибият паси сар намуданд ва ба марҳилаи якчорниҳоии мусобиқа роҳ ёфтанд. аз тарафи дигар абрек нагучев саад муҳаммади покистониро бо услуби зебое шикаст дод ва артем штурбабин ҳам дар муқобили калутара ҳассуни шри-ланкагӣ ғолибият ба даст овард. дар марҳилаи чорякниҳоӣ рақобатҳо боз ҳам ширинтар гардиданд. нагучев дар ин марҳила озод буд, вале штурбабин муҳаммад косекови туркманистониро бо як маҳорати хоса мавриди шикаст қарор дод ки мухлисони минбар бо як садо доду фарёд зада аз ҷой бархостанд. артем штурбабин бо арбек нагучев ҳарифи даври нимниҳоӣ шуданд. аз тарафи дигар муллораҷаб халифаев дар даври якчорниҳоӣ озод буду шаҳбоз бо рақиби эронияш воҳид бериманлу ба қавле хело кашокаш кард. дар ниҳоят ғолиб омад ва дар марҳилаи нимниҳоӣ бо муллораҷаб халифаев рақиб гардид. рақобати шаҳбоз саидаброров ва муллораҷаб халифаев яке аз диданитарин рақобатҳои вазни то 65 килограмм буд ки ҳар дам мухлисон бо доду фарёд аз ҷой бармехестанд. муллораҷаб халифаев дар ин набард воқеан аз шаҳбоз як сару гардан болоӣ дошт. ӯ дар кӯшиши аввал як имтиёзи паҳлӯ кор кард ки дере нагузашта боз аз усули зебои дигар истифода бурду паҳлӯи дигарро кор кард ки довар бе ягон шаку шубҳа дасти худро барои ҳалол бардошт. рақобати артем штурбабин ҳам бо арбек нагучев хеле ҷаззоб сурат гирифт. дар ниҳоят бахт ба рӯи артем нахандиду арбек нагучев ба финал ба назди муллораҷаб халифаев рафт. рақобати финалии вазни мазкур миёни халифаев ва нагучев низ хеле босуръату ҷаззоб сипарӣ шуд. фақат ҳамин ки дар набарди ин ду пурқувваттарин вазни 65 килограмм фақат як маротиба намояндаи кишвари мо дар як партов имтиёзи бадан кор кард. дигар ҳеҷ имтиёзе то охир рақобат аз ҷониби ягоне аз онҳо ба қайд гирифта нашуд ва нагучев ду маротиба вайрон кардани қоидаи гӯштингирӣ даст зад ки бо як огоҳиву як танбеҳ дар финал аз муллораҷаб халифаев шикаст хӯрд. муллораҷаб аввалин нафаре дар ин чемпионат буд ки медали тиллои мусобиқаро ба даст овард. ғолибони вазни то 65 килограмм миёни мардонро махсусан худи ҷаноби олӣ қадрдонӣ кард ва медалҳои чемпионати ҷаҳонии гӯштингириро ба онҳо супорид. дар ин баробар тӯҳфаҳои пулӣ ки барои чемпиони мусобиқа $20,000, барои мавқеи дуюм $10,000 ва барои ду ҷои сеюм $5,000 пешбинӣ шуда буд аз ҷониби раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ ва ҷоизадорон тақдим карда шуд. хеле рақобати сахт буд. ҳарифатон хеле пурқувват буд. бале мо солҳои дароз дар федератсияи русия тамрин мекардем. аз ҳамдигар аз усулҳои ҳамдигар бохабар будем. бале ва ман миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ба раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ ва ба ташкилкунандагони гӯштинги миллӣ мерасонам ва миннатдории худро ба ҳамаи балечикои худ мерасонам. имрӯз маро дастгирӣ карданд, ба ман рӯҳия бахшиданд ва ман сазовор ҷӯи ҳавол гаштам. ҳабдаҳ нафар бонувон аз 16 мамлакати дунё барои унвони қаҳрамонии ҷаҳон дар вазни то 70 килограмм рӯи гилем баромаданд. кишвари моро дар ин рақобатҳо 2 нафар намояндагӣ мекард ки инҳо шоҳида қаландарова ва ҷонона назарова буданд.
ҳам шоҳида ва ҳам ҷонона назарова рақобатҳои аввали худро бо ғолибият паси сар карданд, вале дар даври якчорниҳоӣ аз намояндаҳои мо фақат шоҳида Каландарова тавонист ки ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёбад. ҷонона назарова дар як рақобати хеле мушкил аз намояндаи Тайпеи Чин Ли Мин шикаст хӯрд ва дар даври нимниҳоӣ Ли Мин бо шоҳида Каландарова мубориза буд ки дар ниҳоят шоҳида қасди шикасти ҷононаро аз ӯ ситонид. дар рақобати онҳо то охири дидор ҳеҷ кадоме ба гирифтани имтиёз даст наёфта буд ва ҳеҷ кадоме ҳам лаззати танбеҳу огоҳиро начашид. аммо билохира шоҳида Каландарова бо як усули ҷолибе ҳарифро ба пушт хобонид ки довар ишораи ғолибият нишон дод ва шоҳида Каландарова ба финал баромад. ба хотири камкорӣ огоҳӣ нишон дода шуд ва як ҳаракати ҷолибӣ шоҳида Каландарова амакнун ӯ ба финал меравад. бисёр ҷолибу диданӣ ва як ҳаракати олие ки дар финал ро яке аз ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ дар варзиши ҷудо, чемпиони Осиё ва ҷоизадори бозиҳои осиёӣ Гулноза Матниёзоваи ӯзбекистонӣ интизор буд ки ӯ низ дар гурӯҳи худ тамоми ҳарифони худро шикаст дода ба финал баромада буд. рақобати финалӣ миёни шоҳида Каландарова ва Гулноза Матниёзова яке аз рақобатҳои серғавғои толор буд. ҳарчанд шоҳида чанд маротиба кӯшиш кард ки Гулнозаро ба замин афтонад, вале таҷрибаи бузурги намояндаи Ӯзбекистон дар ниҳоят ғалаба кард. иштирокчии ду каратаи бозиҳои олимпӣ дар ниҳоят бо гирифтани як имтиёзи паҳлӯву ду натиҷаи бадан бар шоҳида Каландарова ғалаба ба даст овард ва ғолиби рақобатҳои вазни то 70 килограмм миёни занон гардид. ғолибони вазни мазкурро раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гулаҳмадзода ва котиби генералии кумитаи миллии олимпии кишвар Маҳмадшоҳ Абдуллозода мавриди қадрдонӣ қарор доданд ва ғолибонро ба медалҳо ва тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардониданд. ман ро афзода намешавам. боз дар оянда ин хел мусобиқаҳо зиёдтар мешавад. мехоҳем ки дар мусобиқаҳои баъдан даст боло гардем. ҳарифони ман аз ҷумҳурии Қирғизистон ва Эрон, Тайпеи Чин, ман ҳарси онҳоро мағлуб кардам ва дар финал бо рақиби ӯзбекистониам шикаст хӯрдам. дар ин ҷо ба ман яъне вазнам сабуктар аст ва қуввати ӯзбек хеле пурқувват буд. ҳабдаҳ нафар аз паҳлавонони ҷаҳонӣ барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар вазни то 71 килограмм миёни мардон муборизаҳоро шурӯъ намуданд. дар ин вазн низ кишвари моро ду нафар аз чеҳраҳои ошно барои мухлисони гӯштингирӣ намояндагӣ мекарданд. Мирзо Ҷамил Рамазонов ва Масъуди Аҳмадзод аз номзадҳои асосии мусобиқа буданд ки мутаассифона дар кӯракашӣ ҳар ду аз як гурӯҳ баромад мекарданд. кор то ҷое расид ки ҳар дуи ин паҳлавонон дар марҳилаи нимниҳои рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд. рақобати ҳар дуи паҳлавон хеле пуреҳсос буд, чун мухлисони минбар барои ҳар ду аз ҷой бар мехостанд. ҳамагӣ ду дақиқаи дигар боқӣ монданд то анҷоми вақти асосӣ Масъуди Аҳмадзод тавонист Мирзо Ҷамил ё худ маъруф бо исми Азизро ба паҳлӯ хобонад. дере нагузашта Масъуд боз аз як усули дигар истифода бурда дар ниҳоят ҳарифи худро ба тахтапушт хобонид ва роҳи худро ба марҳилаи финалӣ ҳамвор намуд. Масъуди Аҳмадзодро дидем ки Мирзо Ҷамил Рамазоновро душона замин овард ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 71 кило ҳамвор мекунаду ба финал меравад. Мирзо Ҷамил Рамазонов бошад сазовори нишони биринҷӣ мешавад ва дар марҳилаи ниҳоӣ аз гурӯҳи дигари ин вазн ду нафарро муддаии асосӣ медонистанд ки инҳо Покдил Ильёс аз Эрон ва Дилшод Буриев аз мамлакати Ӯзбекистон буданд. рақобати онҳо низ бо суръати баланд паси сар шуд ва дар рафти рақобат ба Дилшод Буриев имконият ба миён омад ки як имтиёзи паҳлӯ ва 4 имтиёзи бадан кор намояд. бо ҳамин Дилшод Буриев ба марҳилаи финалӣ барои рақобат кардан бо Масъуд Аҳмадзод рафт. паҳлавони эронӣ ба
набард дар финал воқеан тамошобоб буд. Рақобат қариб то анҷоми вақти асосӣ фақат бо як имтиёзи бадан аз ҷониби намояндаи мову як огоҳии дигар ба ҳарду сифарӣ мешуд. дар ниҳоят ҳамагӣ 40 сония боқӣ мондан то вақти асосӣ масъуди аҳмадзод бо усули зебои Дилшод Буриевро ба замин хобонид ва ба натиҷаи ҳалол пирӯзиро ба даст овард. акнун хам гӯштин гирифтан сари худро хам карда гӯштин гирифтан огоҳӣ меёрад ба масъуди аҳмадзод, вале ин огоҳӣ ӯро пешсаф мекунад бо имтиёзи ҳалол. паҳлавони ӯзбекистониро шикаст медиҳад масъуди аҳмадзод ва дуюмин нишони тилло акнун дар рӯзи аввали чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ба хазинаи варзиши тоҷикистон меравад. ғолибони вазни мазкурро раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо медалҳои мусобиқа сарфароз гардонид ва мукофотҳои пуливу бабрҳои рамзи гӯштингириро ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Темур Раҳимов ба ғолибон супорид. Dilshod Buriyev, ورزشگر جمهوری ازبکستان و نامآشنای تاجیکستان قهرمان جهان گردید. در میان حریفان همه حریفانی سرسخت بودند که فدراسیای روسیه خیلی در نمود جودو گوشتنی جودو و سامبو پیشرفت است. مرا زیادتر حریفی روز مشکلی آورد. میرزا جمیل ما میان همدیگر بسیار رقابت کرده ایم. اون رقیبی آسان نبود ولی من توانستم که شکست دهم. яке аз рақобатҳои шиддатнок дар вазни ҷамъи 95 килограмм буд ки дар рӯзи аввали мусобиқа ба миён омад. кишвари моро миёни 23 мамлакати ҷаҳон ду нафар Шакармамад Мирмамадов ва Шарифҷон Назриев намояндагӣ мекарданд. Шарифҷон Назриев дар даври якчорниҳоӣ дар як рақобати сахту сангин аз намояндаи Румыния Натя Лил Даниел шикаст хурд. Шакармамад Мирмамадов ҳам ҳарифони худро шикаст дод ва ба марҳилаи финалӣ рафт ки он ҷо ӯро яке аз паҳлавонони соҳибноми ӯзбекистонӣ Муҳсин Ҳисомиддинов интизор буд. рақобати финалии онҳо яке аз бархурдҳои дидании мусобиқа ба шумор мерафт. ҳарчанд паҳлавонон то охир ба гирифтани имтиёзе даст наёфтанд, аммо Муҳсин Исомиддинов ду маротиба бо иштибоҳҳои гуногун аз ҷониби довар огоҳӣ гирифт ва аз рақобат бадар шуд ки Шакармамад Мирмамадов чемпиони мусобиқа эълон гардид. ба ғолибон дар ин вазн Исмоил Маҳмадзоҳир, раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва Дилшод Назаров, ягона дорандаи медали тиллои бозиҳои олимпӣ, медалу тӯҳфаи хотиравиро ҳадя карданд. Шакармамад Мирмамадов медали тиллои нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингириро ба даст меорад. бисёр ҳам натиҷаи муҳиму таърихӣ дар рӯзи аввали ин мусобиқаи бонуфуз. Шакармамад Мирмамадов бошад аввалин қаҳрамони ҷаҳон дар миёни сангинвазнҳо дар риштаи гӯштингирӣ гардид. имрӯз мо қаблан ҳам ишора кардем ки омодагии Шакармамад Мирмамадов дар сатҳи хеле олӣ буд. ва акнун Дилшод Назаров, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, ноиби президенти Қумитаи миллии олимпӣ Тоҷикистон, мукофотҳои пулиро тақдим мекунад ба ғолибони ин вазн $5000 ва мақоми сеюм $10000 ба гирандаи нишони нуқра ва $20000 ба Шакармамад Мирмамадов, паҳлавони тоҷикистонӣ ки хеле талошҳои олӣ дошт ва акнун имрӯз
این رقابت‌های روز اول مسابقه بود که در 4 وزن یک باره 3 نماینده ما چمپیون جهان گردیدند و تنها از میان بانوان به نماینده ازبکستان گلنازه مدنیازова دست داد که مدال طلای این مسابقه را صاحب گردد. дигар бора наздик мешаванд ва ҳаракати Ирина ва Мадина ҳам намегузорад барояш. روز دوم مسابقه در 5 وزن صورت گرفت و مخلصان شاهد پرتاب‌های بی‌نظیر گردیدند. رقابت‌های اول در وزن تا 52 کیلوگرم میان بانوان بود. از 19 نفر اشتراکچی از ممالک جهان از کشور ما با مدینه قربانزاده میسر گردید که به مرحله نیم نهایی برآید. او با رقیب سرسخت خود از روسیه ایرینا خوبولووا در این مرحله خیلی رقابت شدید نشان داد. جایزه‌دار بازی‌های المپیک میان نورسان در سال 2018 مقابل مدینه ما در وقت اساسی نتوانست که به گرفتن امتیاز دست یابد. در دقیقه‌های الهوگی به گرفتن یک بدن نائل شد و به فینال رفت. ایرینا خوبولووا به مرحله نهایی می‌رود و مدینه قربانزاده باشد. نشانی برنجی اولین چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری را در سال 2024. Все схватки другие, если вы видели, были очень легко, быстренько проходило, там меньше минуты, вот, а с ней пришлось попотеть. Это была, получается, 4-я моя встреча, я только там продышала. در فینال با نماینده روز ورزشگر مغولستانی گامبول گانسسک رقابت نمود که تجربه بزرگ ایرینا در نهایت غلبه کرد و از اشتباه خود حریف استفاده برده امتیاز حلال به دست آورد. خیلی فعال بود. بله در کوتاه‌ترین فاصله. У меня было 5 соперников, то есть первая встреча у меня была проведение, и потом я уже начала со всеми бороться, то есть 4 встречи после меня было. В финале вам было тяжело бороться? Нет, с кем вы боролись? В финале я боролась с монголкой. Она хорошая, скорее всего, раз дошла до финала, но самая тяжелая схватка, наверное, это была за выход в финал. بله حریف من کمی از این سو از من کلانتر است و هم پرقوتر است از من کمی بالاتر است. من هم کوشش میکنم طول 1 سال 2 سال با اونها برابر شوم و نتیجه های خوب نشان دهم. کرامت‌الله حکیمов و اولوغبек رحیمов اینجا تلاش میکند. در روز دوم رقابت‌های خیلی شدید میان پهلوانان وزن تا 95 کیلوگرم بود که کشور ما را 3 نفر گشتینگیران نمایندگی می‌کردند. اینها اولوغبek رحیمov، کرامت‌الله حکیمov و اکمل مرادov بودند که هر سه در یک گروه قرار داشتند. از گروه دیگر از چهره‌های آشنا برای مخلصان گشتین جهان بکا گویناشویلی گرجستانی که موصوف اشتراکچی بازی‌های المپیک از ورزش جودو و چند کرات چمپیون اروپا است مبارزه می‌برد. از نماینده‌های ما مثل دیگر گروه‌ها بالاخره اولوغبek رحیمov و کرامت‌الله حکیمov در مرحله نیم نهایی روبروی هم قرار گرفتند. هرچند تیمور رحیمov از منبر میدان با برادر خود اولوغبek رحیمov مصلحت میداد، ولی کرامت‌الله حکیمov در رفت رقابت بر گرفتن یک امتیاز بدن دست یافت که همین امتیاز در نهایت کرامت‌الله را به فینال برد. کرامت‌الله حکیمov خود را کنار میگیرد و همینطور او به فینال راه یافت و اولوغبek رحیمov باشد برنده نشانی برنجی چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری میگردد. هنگام سخن گفتن میتواند که چگونه باید سخنها را گوید و رقابت را باز می‌دارد. از گروه دیگر هنرنمایی بکا گویناشویلی واقعا مورد دقت بود. او با پرتاب‌های زیبا در نهایت به فینال برآمد و در این مرحله با کرامت‌الله حکیمov تاجیک رقابت نمود. هر پرتافت این رقابت برای مخلصان انگیزه میبخشید. بکا گویناشویلی تا آخر رقابت نه اشتباه نمود و نه امتیاز کار کرد، اما کرامت‌الله حکیمov هم امتیاز بدن گرفت، هم آگاهی و هم به او تنبیه دادند. خلاص کار همین خیل شد که بکا گویناشویلی توان ادامه دادن رقابت را نداشت و 5 ثانیه آخر را صرف نظر کرد که کرامت‌الله حکیمov چمپیون جهان اوید به گشتینگیری گردید.
аз камарбанд доштан хеле хатарнок аст. Бояд иҷоза надиҳад паҳлавони мо, чун Бека Гвинашвили таҷрибаи зиёд дар гӯшини ҷудоро дорад ва метавонад ки дар фурсатҳои охир ҳам партоф намояд. Сонияи дигар ва ишора ҳам мекунад инҷо аз чашмои Маҳмади Ҳакимов агар аҳамият дода бошед, бинандаи азиз, ҳатто ашк ҳам ҷорӣ шуда истодааст. ин ашки шодӣ аст, ашки хушҳолӣ аст, ашки пирӯзии фарзанд аст. Ва ҳамин тавр ва Кароматулло Ҳакимов унвони қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст меорад дар нахустин мусобиқоти бонуфуз. ҳаводорони варзиш ва мухлисони имрӯзаи ман, лутфан саволҳои худро омода кунед ва пешкаши одами худодор кунед. яке аз серҷоизатарин ҳарифҳои ман дуюм одам буд. вай дар қаҳрамонии Россия ҷои сеюмро ишғол карда буд. Далганов Игор мебошад. тариқи ҳалол моро мағлуб кардем ва дар финал Гвинашвили Бека, яке аз хеле пурқувваттарин, мо ғолиб омадем. Ташаккури зиёд. дар вазни ҷамъи 70 килограмми мусобиқа миёни бонувон 13 нафар аз мамлакатҳои ҷаҳон ба ҳам омада буданд. Мавлуда Одинаева ва Сабрина Холова намояндаҳои кишвари мо буданд ки мутаассифона дар рақобатҳои аввали худ мувоҷиҳи шикаст гардиданд. дар ин гурӯҳ фаворитони асосӣ Олга Артошина аз мунтахаби Русия ва Жоу Жанже аз мунтахаби Чин буд ки дар ниҳоят дар финал муқобили ҳам қарор гирифтанд. ҳарчанд Олга Артошина фаворити асосӣ ҳисобида мешуд, вале дар марҳилаи нимниҳоӣ аз пояш осеб бардошта буд ва дар рафти рақобат бо намояндаи Чин дигар тавони идомаи рақобатро надошт. аз ин рӯ ҳанӯз пеш аз анҷоми рақобат Олга худро таслим эълон кард ва чемпиони ин вазни мусобиқа намояндаи Чин Жоу Жанже эътироф гардид. Знаете, говорят, что иногда даже серебряная медаль может быть золотым отливом. Всегда можно выйти, сдаться, но выйти и попробовать, проявить характер. Не у каждого хватает силы, духа. У меня впереди еще один чемпионат мира, и поэтому мне пришлось немножко поберечь. баъдан ғолибони мусобиқаро намояндаҳои федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ бо медалу тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карданд ва суруди миллии ҷумҳурии мардумии Чин ба ифтихори Жоу Жанжуи садо дод. аз ҳама рақобати вазнини ман дар финал буд. ман Олгаро мешиносам. ба вақти ман ӯ рақобатро давом дода натавонист, вагарна маро ҳатман шикаст медод. Тоҷикистон бароям хеле писанд омад. Ташаккур. як ҳаракати дигари Аҳрор. Зиёдуллоев сари зону нишаста партофт анҷом доданаш бисёр хатарнок аст. дар вазни то 78 килограмм аз 13 нафари иштирокчии кишвари моро 2 нафар Раҳматуллобек Фарҳодов ва Қоим Шукронов намояндагӣ мекарданд ки ҳарду дар марҳилаи якчорниҳоӣ рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд ва ба Қоим Шукронов муяссар гардид ки ба марҳилаи нимниҳоӣ барояд. дар даври нимниҳоӣ Қоим ҳам аз намояндаи Ӯзбекистон Аҳрор Зиёдуллоев дучори шикаст шуд. дар финали вазни 78 килограмм Аҳрор Зиёдуллоев бо намояндаи мамлакати Россия Али Турсунов рӯи гилем баромаданд. рақобати хеле шадидро нишон доданд ҳардуи ин паҳлавонон ва партофтҳои зиёде ҳам дида мешуд ки дар ниҳоят намояндаи рус бар нафъи худ як паҳлӯ кор кард ва Аҳрор ҳам ду бадан дошту як огоҳӣ ки билохира танбе гирифт ва намояндаи кишвари Россия Али Турсунов соҳиби медали тиллои мусобиқа гардид. Танбеҳ ва Али Турсунов ва ҳамин тавр паҳлавони Федератсияи Русия Али Турсунов
дасташ боло мегардад ва ӯ чемпиони ҷаҳон дар нахустин мусобиқоти. Очень классно, мне очень сильно понравился. Вот. Что хочу сказать, спасибо за организацию, спасибо президенту Имару Рахмонову, и вот таких нас позовет, таких турниров. Очень интересно побыть здесь. Ну, это моя родина, первая родина. Вот таких вопросов. дар рақобатҳои вазни то 86 килограмм миёни мардон аз кишвари мо ҳақназар назаров ва умар расулов баромад мекарданд. аз 14 нафари намояндаҳои мамлакатҳои гуногуни ҷаҳон маҳз 2 намояндаи мо ва 1 нафари дигар аз ӯзбекистон умар бозоров муддаии асосӣ дониста мешуданд. дар маросими қуръакашии ҳақназар ва умар расулов дар як гурӯҳ қарор доштанд ки билохира ҳардуи онҳо дар даври якчорниҳои муқобили ҳам қарор гирифтанд. бархурди онҳо хеле шадид сурат гирифт ва дар ниҳоят ҳақназар назаров ба марҳилаи финалӣ рафт ки аз гурӯҳи дигар ба ин марҳила умар бозорови ӯзбекистонӣ роҳ ёфта буд. ҳарчанд намояндаи мо дар рафти рақобат ҳам огоҳиву ҳам танбеҳ гирифта буд, вале дар як партофти хеле хуб имтиёзи паҳлӯ ҳам кор карда буд. намояндаи ӯзбекистон бошад танҳо барои худ як имтиёзи бадан кор кард ки ин барояш кифоят накард ва ҳақназар назаров бо ба анҷом расидани вақт ғолиби вазни то 86 килограмми мусобиқа эътироф гардид. ба ифтихори чемпионии ҳақназар назаров бори дигар парчами кишвар парафшону суруди миллӣ садо дода шуд. наздик аст, назар наздик аст барои қаҳрамони ҷаҳон гардидан дар нахустин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ. фурсатҳои хеле кам боқӣ монданд. ва ҳамин тавр дӯстони азиз, ҳақназар назаров чемпиони ҷаҳон дар соли 2024 дар нахустин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ мегардад. аз ҳама рақобати мушкили ман ҳамин рақобати финалӣ буд бо варзишгари ҷумҳурии ӯзбекистон буд ки бисёр муҳим рақобати пуршиддат гузашт. барое ки ҳариф қавӣ буд. бале, ман бо ин рақиб 2 маротиба дигар озмоӣ карда будам дар ҷоми раиси шаҳри душанбе ва чемпионати осиё. аз намуди гӯштингирӣ бо ин рақиби ӯзбек озмоӣ карда будам. дар ҳар деҳамон мусобиқат онро мағлуб карда будам. ҳамин тавр аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ хотима ёфт ва ин мусобиқа яке аз пуршаҳоматтарин мусобиқаҳои чанд соли охир дар кишвар унвон дода шуд. акнун гуфта метавонем ки мин ба таваҷҷӯҳи ҷаҳониён нисбати варзиши суннатии мо дигар мешавад. ба умеди ба бозиҳои олимпӣ шомил шудани гӯштингирӣ бо ин мусобиқа то дидор мегӯем.